ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз мо ҷойгир ҳастем дар назди бозори Балх. Дӯстони азиз, на худи бозори Балх. Аз инҷо агар болотар равӣ, управлени гаи мешавад, 33 микрорайон. Ба хонаи имрӯзаамон 2 километр аз бозори Балх поёнтар мебошад. Марҳамат, сар мекунем. дӯстони азиз, ҳамагӣ 2 километр аз бозори Балх дуртар мебошад. ду раҳ дорад. Ина марҳамат якум раҳша нишон додестем, дуюм раҳша охири навурда нишон метиҳем. Ина ҳам марҳамат дӯстони азиз, маршруткаи 55 ва боз камтар болотарда маршруткаи 48 ҳастак. Ҳама ин маршрутҳо аз ҳамин территория мегузаранд дӯстони азиз. Ина бозорча марҳамат дӯстони азиз. Дар назди хунаяй боз як мактаби калону зебо дар назди хона як қадам раҳай то хунаяй ҳаваи музи нишон метиҳем. ина марҳамат дӯстони азиз, мактаби калони зебо дар назди хунаи ҳами як қадам раҳай то хуна. ина марҳамат ози хунаи нишон медиҳад. дӯстони азиз, на марҳамат худи хунаи фурӯшӣ набинед чӣ кӯчаи кушодай. марҳамат, хунаро шурӯъ мекунем. хеле ки гуфтем 5 сотиқ замин, 3 дар хона дорад, 2 ҳамом, 1 ҳоҷатхона, 1 кухни, 1 кат ва 1 подвал. свет, об ҳама вақта. Документош 100% дар ҳамин навод документош олӣ нишон метем. нархи хона $36,000 ё ин ки 410,000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад, соҳибуҷда срочна сум дар корай. дӯстони гиромӣ, ана инҷо якум ҳуҷра мебошад, ҳоҷатхона, ванна, инҷо кухни, кат, дар таги кат подвал мебошад, яъне дари подвал. дар инҷо бошад дуюм ва сеюм ҳуҷра ва боз ҳамомам ҳаст. дуюм ҳамом дар ҳамонҷо ҷойгир аст ва инҷо бошад боз як ҷои чизмонӣ мебошад. марҳамат, аз якум ҳуҷра аз меҳмонхона сар мекунем. якум ҳуҷра меҳмонхона мебошад 4/6. мегузарем ба ҳоҷатхона. ҳоҷатхона 1.5/4 мебошад. инҷо бошад якум ҳамом, яъне ванна 2.3/4 мебошад. боз дар болош дӯстони азиз бочка ҳаст, бочкаи об 1 тоннага. боз дуюм бочка ҳаст ва дуюм бочка бошад 1.5 тоннага мебошад. ҳозир нишон медем. ва инҷо бошад кухни, яъне ошхона 3.5/2.70. кат 3.5/3. боз дар таги кат подвал ҳаст, 6/3 мебошад подвалаш. дӯстони азиз, ина марҳамат документҳои хона ҳамаш 100% мебошанд. ин қарор мебошад техпаспорт, анеш бошад сертификат, иш ҳалномаи суд. ҳама документош 100%. дари подвал аст, камтар пас нишон метем. ҳозир бошад дуюм ва сеюм ҳуҷраи истихоматиро сёмка мекунем. калидорош 9/1.5 мебошад, 2 ҳуҷра дорад. ина якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва инҷо бошад дуюм ҳамом, қати сауна. аз якум ҳуҷра сар мекунем. ҳар дуи хона дӯстони азиз 4.5/2.7 мебошанд. ва инҷо бошад охирон ҳуҷраи истихоматӣ, сеюм ҳуҷра. дуюм ҳамом, яъне ванна ва дар наздаш ҷои сауна мебошад, мутаассифона тайёр нест.
гузарем ба подвал. чӣ хеле ки гуфтем подвал 6 ба 3 мебошад. чӣ хеле ки мебинед ҳавли агародам дорад ва ҳозир бошад ҳам инҷоя нишон медем. инҷо бошад просто ҷои чизмонӣ мебошад. хона ду табадаправо дорад ва ҷӯбори битонӣ ҳам дорад. деволо ҳамаш ай хонаяй дӯстони азиз, ай ҳамсояҳоне, ҳама деволо ай худи хонаяй. соҳибаш тақрибан $50,000 сарф кардагия дар сохтмони ҳамин хона. чӣ ба ки замин дар ин территория нархаш ай $5,000 болояй, лекин соҳибаш ҷас срочно сум дар корай, барои ҳамин бо нархи $36,000 ё ин ки $410,000 сомонӣ мефурӯша. боз савдаам мешавад. хона бо ғишти пухта сохта шудагиай. ина марҳамат суратҳо дар вақти сохтмони хона. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране 93 461 11 11. ватсап дора. агар телефоншон яке кор накуна, ватсап 24 соат кор мекунад. хона 2 километр поёнтар ай бозори Балх ҷойгир аст, шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. ҳозир бошад дуюм раҳша нишон медем. марҳамат дуюм раҳи ҳамин хона. аз ин ҷо агар рост равем раҳи айнӣ мешавад. аз ин ҷо агар рост равем худи бозори Балх. раҳшам 100% мебошад. асфалтай 5 сотиқ замин, 3 дар хона, $36,000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. марҳамат ина худи бозори Балх. мо боша хайру хуш мекунем. то боздид. барори коршмонда худо нигаҳботон боша. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем.